18 ایون سال 2023 تخمیناً ساعت 16:00 راننده автомашини тамғаи Деу Лабо Комилзода Ҳусейн соли таваллудаш 1990 сокини шаҳри Истарафшан ҳангоми ҳаракат кардан дар хиёбони истиқлоли Амин шаҳр дар рӯбарӯи бозори қисмҳои эҳтиётӣ бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард Пардаи Фасан соли таваллудаш 1952 сокини шаҳри мазкурро пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагард Пардаев ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. оид ба ин ҳодиса таҳқиқот идома дорад. роҳҳои Тоҷикистон аз лиҳози садамаҳо пурхатар ба шумор мераванд. танҳо дар моҳи майи соли ҷорӣ бино ба ҳисобҳо бар асари садамаҳо дар роҳҳои ҷумҳурӣ то 40 нафар ба ҳалокат расида, аз аввали моҳи июн дар бораи дар садамаҳо ҷон бохтани аллакай беш аз 20 нафари дигар хабарҳо ба даст расидаанд. бино ба омори вазорати корҳои дохила соли 2022 бар асари 1096 садама дар роҳҳои ҷумҳурӣ 416 нафар ба ҳалокат расида, 1197 тани дигар маҷрӯҳ шуданд.